субҳи санаи 6 август соати 4 дар минтақаи ҳамҷавори маҳаллаи лангари моҳиёни ҷамоати деҳоти чоркӯҳи шаҳри Испара лейтенанти калон Шер Кабиров, сардори дидбонгоҳи кӯктоши қӯшунҳои сарҳадии ҷумҳурии Қирғизистон аз ҷониби шахси номаълум, ки аз силоҳи шикории тамғаи ТОЗ-8 истифода намудааст, захм бардоштааст. Ин иттилоъ аз Агентии миллии иттилоотии Тоҷикистон Ховар дар такя ба маркази матбуоти қӯшунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо дастрас шудааст. бино ба иттилои манбаъ, айни замон дар ҳодисаи ҳамсон дуртар аз 1 километр аз хати сарҳад шаҳрванди Тоҷикистон Ваҳҳобов Воҳид Абдулҳаевичи 65 сола, сокини маҳаллаи Сомониёни ҷамоати деҳоти Чоркӯҳ, боғбони бригадаи рақами 4-уми ҳамин ҷамоат, аз пояш аз ҷониби қирғизҳо захмӣ шуда ҳалок гардидааст. мақомоти дахлдори ду кишвар дар ҷои ҳодиса қарор дошта, барои мушаххас намудани ҷузъиёти қазияи ба миён омада дар байни аҳолӣ корҳои тафтишотӣ ва ҳам фаҳмондадиҳӣ бурда истодаанд. ин хабар дар ҳамкорӣ бо сомонаи расмии Агентии миллии иттилоотии Ховар омода карда шудааст.